салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ҳафтаи гузашта барои варзиши тоҷик муҳимтарин чизе ки буд ин рақобати Муин Ғафуров дар марҳилаи бархӯрдҳои UFC 311 буд. бовар кунед аз муҳорибаи Муин то ҳадде хурсанд шудам ки ногуфтанӣ. гӯё айнан дар ҳамин бархӯрд ӯро барои UFC офарида бошанд. зарбаҳо ва ҳамлаҳои ғайриинтизор аз ҷониби равзгари тоҷик ва шоу бозиҳои ӯ бо мухлисон дар дохили октагон воқеан мафтункунанда буд. ҳам дар иҷрои тейкдаун ва ҳам дар зарбаҳои баистилоҳ ҳайкик Муин ба рақибаш Риня Накамура ғолиб баромад. махсусан зарбае ки аввал бо дасти рост равон карду баъдан бо пои чап бар сари Накамура зад, аз ҷониби мухлисони минбар мавриди ситоиш қарор гирифт ва худаш ҳам ба сифати шоу дастонашро болои сар бурду бо хандае ин зарбаҳои худро истиқбол гирифт. хулас ин ғолибияти дуюми Муин Ғафуров дар UFC буд ва ваъда дод ки дигар шикаст намехӯрад. баъди аз рақобат баромадан Муин Тоҷик Ғафуров дарҳол ба легендаи UFC Генри Сехудо ба истилоҳи русӣ Визов партофт. аз ҳама муҳим Муин Ғафуров дар ин рақобат ба иттилои инсайдерҳо таи $40,000 маблағ ба даст овард. аммо вале лекин Накамура як баробар зиёдтар аз Муин, яъне $80,000 гонорар кор кард. фикр мекунам дар ҳоли ҳозир ба равзгаре аз рӯстои Лучоп бо номи Муин гонорар он қадар аҳамияте надорад. аз ҳама муҳим бо ҳамин сурат шартномаҳои нави UFC-ро ба даст овардан аст. мо зодгоҳи Муинро чаро ёдовар шудем ки аз дараи Лучоп аст. сабабашро мегӯям. ҳар касе дар дараи Лучоп ба воя мерасад ҳатман муваффақ мешавад. мисоли оддиаш Фирдавси хурсанд. дуюмин чизе ки аз ин рақобатҳо бароям хеле ҷолиб буд, ин бархӯрди Мераб Двалишвили аз Гурҷистон ва Умар Нурмагомедов аз Доғистон буд. трештоку аммо гапҳои пеш аз рақобат дигар буду дар дохили октагон дигар шуд. равзгаре аз оилаи бонуфузи Нурмагомедовҳо дар дохили қафас барбод рафт. росте аз Умар тамоман чизи дигарро интизор будам. гуфтам бо ин воҳимаву дағдаға ҳатман Двалишвилиро дар дохили ҳашткунҷа пора мекунад. аммо баъди дуюм раунд рӯзи сиёҳи Умар оғоз шуд. бале ангушташ ҳанӯз дар раунди аввал шикаста будааст, аммо ҷои таҳсин ин аст ки ӯ мардонавор рақобатро идома дод. аммо баъди раунди дуюм ӯ тамоман аз ҳисоби физика рақобатро бохт. Мераб Двалишвили дигар ҳарифи азалии худро масхара мекард. Умар пеши чашмони Ҳабиб Нурмагомедови дастон оҷизу нотавон монд, мисле ки ӯ ба атроф нигоҳ мекарду аз касе кӯмак интизор буд. Мераб Двалишвили ҳам аз ҳисоби иҷрои тейкдаун ва ҳам аз ҳисоби зарбаҳои росто Умарро шикаст дод. баъдан Умар дар саҳифаи худ навишт ки ман ягон баҳона пеш намеорам, ҳатман қавитар шуда бармегардам. аммо забони Мераб акнун дароз аст. куҷое ӯ гап занад, бояд Умар хомӯш бошад. рақобати Ислом Махачев кирои гапзанӣ надорад. чаро барои рақобате ки ҳамагӣ 4 дақиқа давом кард, бояд 5 дақиқа гап занем? Ренату Мойкано бидуни ягон шонс дар муқобили Ислом Махачев истодагарӣ мекард ва дар ниҳоят худи Ислом ҳам ба хулосае омад ки чӣ дар кор вақтро кашол додан. як тейкдаун шуд ва усули бобогии буғикунӣ ҳамин тавр Мойкано таслим гардид. Ислом Махачев бори чорум аст ки камарбанди чемпионии худро ҳимоя мекунад ва Дана Уайт ҳам баъди рақобат дар нишасти матбуотӣ ваъда дод ки дар радабандии пан Исломро ба мавқеи аввал мебарорад. Ислом бошад баъди бархӯрд изҳор дошт ки ба Ҳабиб расонед ки барои як рақобати 3 дақиқаина моро ин қадар дар тамрино азоб надиҳад. хулас Ислом касеро барои ҷанг даъват накард, чун медонад ки дар дивизиони вазни сабук касе қудрати бо ӯ рақобат карданро надорад. ӯ мехоҳад барои як камарбанди чемпионии вазни дигар мубориза барад, аниқтараш вазни нимёна. бояд ҳамин таврам бошад. киро шумо дар вазни сабук рақиби ӯ медонед? акнун таваҷҷӯҳ кунед ба оне ки равзгарони UFC дар ин рақобатҳо чӣ қадар маблағ кор карданд. Муинро гуфтем ки $40,000 ба даст овард. аз Мераб Двалишвили сар мекунем. барои ин набард гурҷӣ тақрибан $2.2 миллион ба даст овард. $500,000 барои иштирок, $100,000 барои пирӯзӣ, $42,000 аз сарпарастӣ, $50,000 ҳамчун бонус барои беҳтарин мубориза ва $1.5 миллион аз ҳисоби фоиз аз пахши пулакӣ, яъне PPF. Нурмагомедов низ аввалин миллионашро ба даст овард, $113 миллион, аз ҷумла $400,000 барои иштирок, $32,000 ҳамчун бонус аз сарпараст, $50,000 барои беҳтарин мубориза ва $650,000 фоиз
аз PPF. ислом махачев дар даври аввал Ренату Моиканоро бо усули дӯстдоштааш шикаст дод ва ӯро ба охир расонид. барои ин мубориза ӯ маблағи рекордии $3.6 миллион ба даст овард. $1 миллион барои иштирок, $100,000 барои пирӯзӣ, $42,000 аз сарпарастӣ ва $2.5 миллион аз фоизи пахши пулакӣ ё худ PPF. дар ҳамин ҳол Моикану бо шарофати созишномаи иштирок ба ҷои Арман Сарукиян тақрибан $1.5 миллион ба даст овард ки аз он $500,000 барои иштирок, $32,000 аз сарпарастӣ ва $850,000 аз фоизи PPF буданд. ин қадар пулу мола дида мегӯм ҳамаро партофта ба UFC равам. хас бекарор додан нахомро роҳ надиҳанд. акнун ба мавзӯъҳои дигар мегузарем. абдуқодир ҳусанов акнун расман бозингари дастаи Манчестер Сити шуд. дар ин бора рӯзноманигор Фабрицио Романо хабар дод. ӯ аллакай рӯзи дуюм аст ки дар тамринҳои дастаи мазкур иштирок мекунад ва дирӯз ҳатто ба ӯ рақами майдониашро тақдим намуданд. абдуқодир дар ҳайати Манчестер Сити таҳти рақами 45 бозӣ мекунад. бо ин рақам пештар Марио Балотелли дар ҳайати Манчестер Сити бозӣ мекард. умедворем абдуқодир роҳи тай кардаи Балотеллиро паси сар намекунад. аммо аҷибии кор дар ин аст ки дастаи Манчестер Сити дар ин бора то ҳанӯз ягон изҳороти расмӣ надодааст. қаблан хабар дода шуда буд ки футболбози 20 сола бо дастаи Манчестер Сити то тобистони соли 2029 бо имкони тамдиди он барои як мавсими дигар шартнома бастааст. арзиши трансфер 40 миллион евро арзёбӣ шуда буд. дар мавсими имсола Ҳусанов дар ҳайати дастаи Ланси Фаронса дар тамоми мусобиқаҳо 16 бозӣ анҷом дода як партофти головар кардааст. тибқи иттилои портали интернетии Трансфермаркт арзиши бозории футболбози 20 сола 12 миллион евро аст. барои ман аҷиб медонед чи аст? то ҳанӯз дар футболи Аврупо мо бо чунин номҳо удат накардаем. масалан Абдуқодир, Бегмурод, Сайнуриддин. бозии имшабаи Реал Мадрид чанд кори судмандеро барои дастаи шоҳона ба миён овард. аммо пеш аз судманд шудани кор Реал як антирекорди таърихӣ ва нанговареро дар рӯзномаи худ навишта кард. бозингарони Лас Палмас аввалин зудголи мавсими имсоларо дар Ла Лига ба дарвозаи Реал ворид сохтанд. яъне дар сонияи 27 аллакай дарвозабони Реал голи аввалини дидорро аз дарвозаи худ берун кард. баъдан Реал Мадрид дигар Лас Палмасро ба қавле нафаскашӣ намонд. Мбаппе, Браҳим Диас, Родриго ва боз ҳам Мбаппе гол заданд ва бо ҳисоби 4-1 галаба намуданд. бо ин дастаи Реал Мадрид ба садри ҷадвали мусобиқа баромад. инам дар ҳоле сар зад ки Барселона мусовӣ карду Атлетико шикаст хӯрд. ҳоло Реал бо 46 имтиёз ҷои аввал, Атлетико бо 44 хол ҷои дуюм ва Барселонаи воҳима бо 39 хол мавқеи сеюмро ишғол карданд. мухлисони Барселона фикр карданд ки Реалро шикаст додан ин ба чемпион шудан баробар аст. ҳоло Реал дар охир ҷомҳоро болои сар мебардорад. шумо мегардед 5-2 ва 4-0 гуфта. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.